Дар доираи иҷрои дастуру ҳидоятҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар маъракаи ниҳолшинонӣ дар шаҳри Кӯлоб иштирок намуд. Зимни суҳбат бо сокинон ва масъулон аҳамияти чунин иқдомҳои экологиро дар беҳдошти муҳити зист, афзоиши масоҳати сабзазорҳо ва зебоии маҳал муҳим арзёбӣ намуд. Таъкид гардид, ки нигоҳубини дурусти ниҳолҳои шинонидашуда бояд зери назорати доимӣ қарор дошта бошад, то нашъунамои солимии онҳо таъмин шавад. Тибқи иттилоъ, дар доираи ин тадбир аз ҷониби сохторҳои марбута дар канори шоҳроҳи Кӯлоб Душанбе ва теппаи деҳаи Андароби ҷамоати деҳоти Зарбдор дар масоҳати 3 гектар беш аз 1000 бех ниҳоли дарахт шинонида шуд. Қобили зикр аст, ки мувофиқи барномаи давлатии кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 дар вилояти Хатлон шинонидани 600 ҳазор бех ниҳолони дарахтони гуногун ва зиёда аз 9 миллион дона гулу буттаҳо пешбинӣ гардидааст. Тибқи иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунӣ барои соли 2040, ки имрӯз бошад, дар шаҳри Кӯлоб, дар ҷамоати Зарбдор, дар шоҳроҳи Кӯлоб Душанбе аксияи экологии дарахтшинонӣ гузашта истодааст, ки ин ҳам бошад марҳилаи якуми барномаи давлатии кабудизоркунӣ, ки солҳои 2025 2027 дар бар мегирад, иҷро шуда истодааст. Бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар мавзеи теппаи ҷамоат Зарбдор лоиҳаи қатрагӣ, ки зиёда аз 1000 бех дарахтони сояафкан, ороишӣ, ҳамешасабз шинонда шудааст, ки ин ҳам бошад барои тағйирёбии иқлим мусоидат менамояд. Бо дастуру тавсияҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ корҳои ободониву ниҳолшинонӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо маром идома дошта, барои зебову обод гардонидани маҳаллаҳо тадбирҳои муассир амалӣ мешаванд. Ҳамчунин дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб бо иштироки раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ҷаласаи корӣ доир гардид. Дар ҷаласа роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб, фаъолон ва масъулони сохторҳои марбутаи вилоятӣ дар минтақа фаъолияткунанда иштирок намуданд. Раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид вобаста ба дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар маҷлиси васеи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2025 баён доштаанд, суханронӣ намуд. Масъулин оид ба дастовардҳо дар соҳаҳои саноат, иҷтимоиёт, роҳу нақлиёт, фаъолияти минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб ва рушди сайёҳӣ маълумот доданд. Гуфта шуд, ки дар доираи омодагӣ ба таҷлили ҷашни муқаддаси миллӣ, 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ дар вилоят пеш аз муҳлат ва бо нишондиҳандаҳои 106% иҷро гардида, ба ҷои 6260 адад иншооти пешбинишуда 6640 иншоот сохта мавриди истифода қарор гирифтаанд, ки нисбат ба нақша 380 адад зиёд мебошад. Танҳо дар соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 2572 иншооти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода шуд, ки нисбат ба нақшаи солона 2,3 баробар зиёд аст. Илова бар ин, дар назар аст, ки соли 2026 дар идомаи ҳамин иқдомҳои созанда зиёда аз 1500 иншооти нав, аз ҷумла муассисаҳои соҳаи маориф, амсоли муассисаҳои мактабӣ ва томактабӣ, тандурустӣ ва беш аз 80 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ, аз ҷумла бо саҳми соҳибкорон, сохта мавриди истифода қарор дода шавад, изҳор дошт раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид. Дар ҷаласаи корӣ аз ҷониби раиси вилоят аз масъулони ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ вобаста ба масъалаҳои мубрами давлатӣ ва хизматӣ пурсиш ба амал оварда шуда, оид ба ҳалли онҳо дастуру супоришҳо дода шуд. Масъалаи интихоби тухмӣ бо сифати ҳама намуди маҳсулоти кишоварзӣ, тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо, обтаъминкунӣ, ниҳолшинонӣ ва кабудизоркунӣ, кишти баҳорӣ, мубориза бар зидди малах, соҳаи саноат, супоридани андоз, омодагӣ ба даъвати баҳории наваскарон, нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, сифати иншооти ҷашнӣ, ташвиқу тарғиби дастовардҳо тариқи телевизион ва дигар расонаҳо, баргузории озмуну маҳфилҳо бахшида ба солҳои фарҳанги китобхонӣ, омодагӣ ба ҷашни байналмилалии Наврӯз, соҳаи маориф ва тандурустиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, ба масъулон ва роҳбарони сохторҳои марбута барои бартараф кардани камбудию норасоиҳо дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. Раиси вилоят зикр намуд, ки дар шароити ҳассосу пешгӯинашаванда вусъат пайдо кардани равияҳои ифротӣ ва радикализми динӣ Терроризму экстремизм ва дигар омилҳои хатарноки ҷаҳонӣ, рисолати аслии фаъолон дар рӯҳияи ватандӯстиву ифтихори миллӣ тарбия намудани насли наврас мебошад. Дар охири кори ҷаласаи имрӯза раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид изҳор намуд: мо вазифа дорем, ки барои эмин нигоҳ доштани ҷомеаи кишвар аз таъсири зуҳуроти манфии ҷаҳони муосир, аз ҷумла фарҳангу маънавиёти бегона, тадбирҳои муассир андешида, фарзандони худро дар рӯҳияи ифтихори ватандорӣ, эҳтироми забони модарӣ, суннату анъанаҳои фарҳангӣ, расму оинҳо ва эҳтироми либоси миллӣ тарбия намоем.